риояи дурусти қоидаҳои истифодаи ашёҳо ҳангоми бемории COVID-19 дар муҳити зист. баъди истифодаи ниқоб ва дастпӯшакҳо онҳоро ба муҳити атроф напартоед, зеро чунин рафтор боиси ифлосшавии муҳити зист ва паҳншавии бемориҳо мегардад, балки онҳоро ба қуттиҳои махсус партоед. бо риояи дурусти қоидаҳои беҳдошт шумо метавонед муҳити зисти худ ва атрофиёнро ҳифз намуда дар пешгирии паҳншавии бемории COVID-19 саҳм гузоред. ҳамдиёрони азиз, бо мақсади ҳифзи саломатии худу атрофиён ва пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ бахусус коронавируси COVID-19 қоидаҳои гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоед. аз гашту гузор ва сайру сайёҳат муваққатан худдорӣ намуда бепеш омадани зарурат ба кӯча набароед. дар берун ва ҷойҳои серодам ҳатман аз niqobҳои муҳофизатӣ истифода намоед. ҳангоми истифодаи niqobҳои муҳофизатӣ риояи қоидаҳои зерин ҳатмӣ мебошанд. пеш аз пӯшидани niqоб дастонатонро бо оби тозаи равон бо истифодаи собун ё маҳлулҳои антисептикӣ шуста безарар гардонед. niqобро танҳо аз гӯшаҳояш дошта ба рӯятон пӯшед. niqоб бояд бинӣ, даҳон ва манаҳро пӯшонад. niqobҳои муҳофизатиро бояд ҳар 2-3 соат иваз намуд. баъди истифодабарӣ niqобро аз гӯшаҳояш дошта аз рӯятон гиред ва ба қуттии партов гузоред. пас аз истифодаи niqоб низ дастонатонро бо оби тозаи равон бо истифодаи собун ё маҳлулҳои антисептикӣ шуста безарар гардонед. niqобҳои муҳофизатиро дар кӯча, ҷойҳои ҷамъиятӣ, серодам ва бахусус нақлиёти ҷамъиятӣ ҳатман истифода намуда ҳангоми вохӯрӣ фосилаи 1.5-2 метрро нигоҳ дошта аз салон бо даст ва оғӯшгирӣ худдорӣ намоед. ҳадафи мо солимии шумост. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе.